Ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистон. Бардоро, хуш омадед ба канали мо. Якда бародар дар комментария нависта буд, ки ВАЗ 2107 ба навор бигӣ. Мо тасмим гирифтем, ки як навор фақат ВАЗ 2107-ро ба навор бигирем. Бо як навори нави ҷадид 07 дар хизмати шумоем. Албатта ки шумо дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. Дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк мондан мебошад. Ва касоне ки дар канали мо подписаться кардагӣ нестанд, ҳатман подписаться кунанд ва зангулашаи каналро пахш кунед. Раҳмат барои дастгиритон бардоро, аз дастгири ҳар яки шумо миннатдорем. Рақамҳое ки дар рӯи экран дидестен, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар WhatsApp мо сурат ва маълумот равон кунед. Мо дар наворҳои оянда пешкаши харидоро мекунем. Саломат ва зинда бошед бардоро. Аз ҳар якитон шумо хоҳиш менем, ки лайкҳоро дареғ надоред, лайкҳоро бимонед, то ки мо ҳавасманд шавем ва наворҳои 07-ро бисёртар бикунем. Якум мошини фурӯшии мо бардоро ВАЗ 2107 мебошад, ки соли барош 2007, объёми мотор 1.5, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст, ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, моторш инжектора, сӯзишвориш газ бензина, 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, то моҳи июни соли 2026 утилизатсия дорад, 4 диска нав, баллоно нав, ходовой нав. Маслиҳати нархаш камтарак савдо мешавад. Мошин ҳолаташ хубае. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 17 000 сомонӣ гуфтаест, ки боз савдо ҳам мешавад. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. Бардорро дастгирӣ кунед, дар канал подписаться кунед, дар видеонаво лайкҳоро бунед ва дар комментария ҳатман фикротонро бинависед. Мошини навбатии мо бардоро ВАЗ 2107 мебошад, ки соли бариш 2004, объёми мотор 04, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст, ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудиву расход надорад, задагӣ пустагӣ надорад. Савдо мешавад, алиша мешавад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 20 000 сомонӣ гуфтааст, ки боз савдо ҳам мешавад. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. Бардоро, аз ҳар якидум шумо хоҳиш менем, ки дар видеонаво лайкҳоро бунед, дар канал подписаться кунед, видеоро поделиться кунед дар имо, WhatsApp. Ва кадоме аз шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария будагӣ дар WhatsApp мо сурат ва маълумот равон кунем. Мо дар наворҳои оянда пешкаши харидоро мекунем. Ва чӣ намуд мошине ки шумо дар кора, номашам дар комментария бинависем, мо ҳамон намуди мошинҳорам наворҳоша бисёртар мекунем. Мошини навбатии мо бардоро ВАЗ 2107 мебошад, ки соли бариш 2009, объёми мотор 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. Ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст, ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудиву расход надорад, мошин 100% ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, ҳолати мошин беҳтарин. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 35 000 сомонӣ гуфтааст, ки боз савдо ҳам мешавад. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. Бардоро, дар комментария ВАЗ 2107 менависа, як навор дига фақат ВАЗ 2107-ро видео мекунем, мемонем ва дастгирӣ кунем, видеоро поделиться кунед дар имо, WhatsApp ва лайкҳоро ҳатман бимонед. Касоне ки мемонед, дар канал подписаться кунед, дастгирӣ кунем. Бардоро, наворҳои ВАЗ 2107 бисёртар мекунем. Мошини навбатии мо бардоро ВАЗ 2107 мебошад, ки соли бариш 2009, объёми мотор 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. Ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст, ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудиву расход надорад, ҳуҷҷат тош бутшидагӣ, срочно мошин фурӯхта мешавад, пул дар коша, ба ин сабаб мефурӯшаша. Ҳуҷҷатҳои мошин бутшидагӣ. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 20 000 сомонӣ гуфтааст, ки боз савдо ҳам мешавад. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. Бардоро, кадоме аз шумо агар мошин чие ки дорад барои фурӯхтан, дар рақамҳои комментария бигӯед, дар WhatsApp мо сурат ва маълумот равон кунем, мо дар наворҳои оянда пешкаши харидоро мекунем. Ва лайкҳоро ҳатман бунед, касоне ки меҳмонанд, дар канал подписаться кунед ва ҳатман фикротонро дар комментария бинависед. Мошинои мехозагитонам. Номша дар комментария бинависем, мо ҳамон намуди мошиноро наворҳоша бисёртар мекунем. Мошини навбатии мо, бародаро, ВАЗ 2107 мебошад, ки соли бариш 2005, объёми мотор 1,5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. Ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст, ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудию расход надорад, як сола ҳуҷҷат дорад, утилизация дорад, баллоно пачка, сабвуфер кор мекунад, ҳама ҷои мошин 100%, ягон ҷош ягон камбудӣ надорад. Соҳиби мошин гуфтааст, ки усто хати биёя, харидор бина, баъд бихараша. Мошин бениҳоят мошини хуба, ягон расход надорад, срочно сум дар кошига, ба ҳамин сабаб мефурӯшаша. Ҳолати мошин беҳтарин. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 23 000 сомонӣ гуфтааст, ки боз савдо ҳам мешавад. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо.